салом мухлисони барселона ва канали барса TJ. дирӯз бозии ҳалкунанда барои ба пойгаи қаҳрамонӣ ворид шудани барселона доир шуд. Эл-классикои ҷавобӣ дар майдони РЕАЛ МАДРИД ва дар иҳотаи 77 000 мухлис баргузор шуд ки бар нафъи мизбонон хотима ёфт. 6 давр мондан то анҷоми мавсим каталониё шонси рақобат кардан барои чемпиониро аз даст доданд. имрӯз шарҳи бозӣ ва реаксияи футболбозонро баъд аз он манзуратон мегардонем. ҳатман обуна шавед ва то охир наворо тамошо кунед. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфӯзи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшавканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TJBARCA. силкаи зарурӣ дар комментария ба ҳама муваффақият. хави барои бозии муқобили РЕАЛ МАДРИД чунин ҳайатро интихоб намуд. дарвозабон Тер Штеген, ҳимоятгарон Кансело, Кубарси, Араухо ва Кунде, ҳимоятгарон Де Йонг, Кристенсен ва Гюндаган, ҳамлагарон бошанд Рафиня, Левандовски ва Ямал вориди майдон шуданд. лаҳзаҳои аввали дидор ҳарчанд бо фаъолии мизбонон мегузашт, вале нахуст шуда каталониҳо ҳисоби дидорро боз карданд. 5 дақиқа баъд аз шурӯи бозӣ Кристенсен зарбаи кунҷиро бо ҷаҳиши баландаш ба гол табдил дод. ассист бошад ба номи Рафиня навишта шуд. иштибоҳи ҳимоятгарон сабаб шуд то РЕАЛ МАДРИД дар муддати кӯтоҳ тавозунро барқарор кунад. давар баъди қоидавайронкунии Кубарси пеналти ба дарвозаи Тер Штеген таъин намуд ки онро Винисиус бехато вориди дарвоза намуд. охирҳои нимаи аввал Де Йонг дар бархурди ҷароҳати вазнин бардошт ва тағйироти иҷборӣ дар ҳайат амалӣ шуду Педри вориди майдон гашт. хави нимаи дуюмро ҳам бо тағйиротҳо шурӯъ кард ва бозингарони ҷавон аз қабили Лопесу Торрес ва Феликс ба майдон баромаданд. тағйиротҳо боз кор доданду Лопес дар дақиқаи 69 бо як расиши саривақтӣ Барсаро маротибаи дуюм пешсаф гардонид. иштибоҳи Кансело монанди бозии муқобили ПСЖ такрор шуд. ин навбат Васкес буд ки бо ҳамон стили Дембеле гол вориди дарвозаи Тер Штеген сохт. нигоҳ доштани ҳисоби дидор ба каталониҳо муяссар нашуд. Беллингем дар ин дидор ҳам бо гол номашро дар протокол ҷой дод. ӯ дар дақиқаҳои иловагӣ тавонист ки ғалабаи дастаашро муқобили нилнориҳо таъмин кунад ва як қадами калон сӯи қаҳрамонӣ ниҳоянд. дар асл он ҷо ҳолате ҳам пеш омада буд ки ту пас аз растиш ба пӯи Ямал гӯё вориди дарвозаи Реал шуда буд, вале Лига технологияеро надорад ки мавқеи тӯбро дақиқ нишон дода тавонад ва довар куркурона онро ҳисоб накард. ин шармандагӣ аст ки доварон наметавонанд аз кунҷи мавқеи тӯбро муайян кунанд. ман чизе гуфтанӣ надорам ки ҳолатро шарҳ диҳад. чизе ки мо дар бозӣ шоҳид шудем, ин шармандагӣ дар футбол аст. пул ку бисёр аст, вале онро барои чизҳои лозима сарф намекунанд. ман хеле ноумед шудам. агар мо хоҳем ки беҳтарин лигаи ҷаҳон ҳисобида шавем, мо наметавонем чунин иштибоҳҳоро содир кунем. ҳама диданд ки ту ба дарвоза даромад. ин танҳо сафсата аст. ман инро кайҳо пеш фаҳмидам. пас аз бозии аввал бо хитафе ман гуфтам ки ин воқеа ба ман писанд нест ва имрӯз бо ҳамин анҷоми ҳикоя буд. дирӯз шумо дар бораи доварон аз ман пурсидед ва ман гуфтам ки умедворам ки ӯ зери радар намемонад ва кори дурустро мекунад, аммо ҳеҷ кадоме аз ин корҳо нашуд. ба ман чизе гуфтан лозим нест. ҳама инро диданд. агар гап занам, онҳо кӯшиш мекунанд ки муҷозот таъин кунанд. РЕАЛ МАДРИДро табрик мекунам. онҳо дар Ла Лига мавсими барҷаста гузаронинданд. дастаи Анчелоти танҳо як бозиро бохту халос. ин ҳафтаи ғамгинкунанда буд, вале ман рӯҳан хело қавӣ ҳастам. ман талош дорам ки ҳамеша қавӣ боқӣ монам ва бо ҳамин сабаб дар ин даста қарор дорам. оиди бозиам дар майдон чизе гуфтан лозим нест. касе маро ба кори муттаҳам карда наметавонад ва инро ҳамагон медонанд. мо дар яке аз лигаҳои беҳтарини олам бозӣ карда истодаем ва набудани технология тозатарин ба рафти бозӣ таъсиррасон мешавад. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. ба ақидаи шумо дар он ҳолат ту вориди дарвозаи Лунин шуда буд ё ин ки не? фикратонро ҳатман дар комментария навишта наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.